салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои беҳтарин ва бо нархҳои арзон ҳастанд. бародарон, ҳами 1 дақиқаи аввали видеоро тамошо кунед. ҳамаи мошинҳои фурӯширо расмошро мо дар шумо нишон медиҳем. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед. ба видеонавори мо лайк гузоред. дар комментариё нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номерои имо ватсапи мо ки дар рӯи экран мебурояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаворо сар мекунем. то охираш тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон паделисия кунед. раҳмат бародарон, барои дастгирӣ, барои лайки паделисия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдорем бародарон. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарон, кадомеда ки калонкаҳои фурӯшӣ дар кор ҳастай, марҳамат, дута калонка дорем ки як бародар равон кардагиай. ҳамине ки дар рӯи экран мебинед, нархаш 800 сомонӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри душанбе. ина рақамҳои соҳибшон рӯи экран ҳастай. калонкаи дигаре мо бошад, ине ки бародаро дар экран ҳастай. инаш нархша 1000 сомонӣ мегӯяд. инашам дар шаҳри душанбе қарор дорад. марҳамат, рақамҳои соҳибшон занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби калонкаҳо дастрас кунед. мегзарем бародаро ба қисми мошинҳои фурӯшӣ. Opel Sedan. соли бариш 1995. сӯзишвори газу бензин. кузов седан. объёмаш 1.6 ай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин састаниш бародаро беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархша 34000 сомон мегӯяд бародаро, бо арзонша мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экран ҳастай. имо ватсап дора. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F. соли бариш 1997. сӯзишвори танҳо бензин. кузов хатчбек. объёмаш 1.4 ай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Москва, Шолковский район, посёлка Новигородов. бародаро, мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. документош ҳамаш 100%. ягон запрет ва штраф мега надорад. сабаби фурӯхтанаш тоҷикистон омадани соҳибаш. бародаро, нархи мошина 135000 рубл мега, бо арзонша мекуна. вариантҳои арширам ҳастанд ки дар тоҷикистон ба ягон хатчбек. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. Toyota Caldina. соли бариш 1996. сӯзишвори газу бензин. кузов универсалный. объёмаш 2 ай. коробка передачаш автомате дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовошам хубай мегӯяд. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 20000 сомон мегӯяд бародаро, бо арзонша мекунад. рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам, мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Opel Astra G седан ҳастай бародаро. соли бариш 1999. сӯзишвори газу бензин. кузов седан. объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. родной краска, салон тоза, мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. 4 та баллони нав, 2 та электропакет, 1 сола ҳуҷҷат. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша 38000 сомон мегӯяд бародаро, бо арзонша мекунад.
марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ. Opel Sedan соли бароиш 1992, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро мошин солиш 92 не ки ранги 97 кардагӣ мегӯяд. мотор, коробка ходовоиш соза, ягон камбудӣ надорад. камтар мақсад краска мега кардан дар кор тамом. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. нарша 18000 сомон мегӯяд. бародаро бо арзонша мекунад. вариантҳои алишир ҳам астанд ки ба ягон караван ё ки ваз 2107 ё ки 2115 хати алиша мекардай. рақамаш рӯи экранда мебурад. марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra F яъне хатчбек аст бародаро. соли бароиш 1998, сӯзишвори газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин састаниш беҳтарина, ягон камбудӣ ва расход надорад. бародаро мошин кам гаштагиай, гирифтагӣ яъне 1 моҳ истифода бурдагӣ, мондагӣ Россия рафтагиай, ба ҳамин хотир мефурӯшанаш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 38000 сомон мегӯяд. бо арзоншам мекардай. рақамаш рӯи экранда мебурад. бародаро имо ватсап дорад. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F инашам бародаро хатчбек астааст. соли бароиш 1997, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механика дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бародаро састаниш беҳтарин, ягон камбудӣ ва расход надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нарша 35000 сомон мегӯяд. бародаро бо харидори аниқ боша арзонша мекарад. бародаро мошин сурушта фурӯхта мешавад. кадоме ки харидори аниқа, марҳамат рақамаш рӯи экранда занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Daewoo Nexi соли бароиш 1996, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механика дар ҳолати миёна бародаро қарор дорад. камтар моторша калосават кардан дар кор мегӯяд ва якта аккумулятори дигарам дар кор астад. документи яксола дорад. ходовоишам созе, балонош 80%. газу бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 12000 сомон мегӯяд. бародаро бо харидори аниқ боша арзони хубшам мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. Hyundai Tucson соли бароиш 2003, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хатчбек, объёмаш 2. коробка передачаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чехеле ки дар навор мебинем, мошин беҳтарин аст, спортивни, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовои ҳамаш 100%, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 85000 сомон мегӯяд. бо харидори аниқ боша арзоншам мекарад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. бародарони дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон.
Opel Astra F соли барош 1997, сӯзишвори танҳо бензин, кузов хэтчбек, объёмаш 1.6. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати беҳтарина бародаро. Мошин состоянияш хеле ки дар навор мебинем беҳтарина, ягон камбудия дора. Мотор, коробка, ходовои ҳамаш 100%, тонировкаш ва ҳуҷҷатош 10 моҳа муҳлат доранд. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, нақша 44 000 сомон мега. Бо харидори аниқ боша бародарон муомилаам дора, арзоншам мекунад. касоне ки харидор ҳастем, рақамаш рӯи экрана мебурад. Марҳамат занг занед, маълумотҳои пара ва аниқтара хеле соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Агар ҳам хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед сурат ва маълумоташро дар имо ватсапи мо равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиса кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк падилиса карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннат дорем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастад. Хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.